мақомот интизомӣ бобохон Абдураҳмонов сардори яке аз дармонгоҳҳои Кӯлоб ва мудири шӯъбаи тандурустии ҳукумати шаҳрро бо иттиҳоми авбошӣ боздошт карданд. дар додситони Кӯлоб гуфтанд ки Абдураҳмонов бар тибқи моддаи 237 кодекси ҷиноӣ яъне авбошӣ бо истифода аз силоҳ муттаҳам мешавад, аммо аз гуфтани ҷузъиёти бештар худдорӣ карданд. як манбаи огоҳ аз идораи пулиси Кӯлоб гуфт ки Абдураҳмонов як ҳафта қабл дар назди ҳавзи моҳияш бо таҳдид ба кӯдакон аз туфанги шикорӣ ба ҳаво тирхолӣ кардааст. аз ин рафтори ӯ ба мақомот шикоят кардаанд ва ҳоло тафтишот муайян мекунад ки аслиҳаи ӯ қонунӣ буд ё не. дар деҳаи пахтакори ҷамоати деҳоти Кӯлоб ҳавзҳои моҳӣ дорад. кӯдакони гирду атроф дар онҷо оббозӣ мекардаанд. пеш аз ин хабарнигорони маҳаллӣ борҳо корҳои бобохон Абдураҳмоновро ба боди интиқод кашида буданд. ҳафтаномаи пайк 30 декабр аз хусусигардонии маркази барқароркунии саломатӣ ишора кард ки марказро худи бобохон Абдураҳмонов харидааст. таи як кӯшиши бобарор сардори маркази саломатии шаҳрии рақами 2 шаҳри Кӯлоб бобохон Абдураҳмонов бинои шӯъбаи барқароркунии саломатии шаҳрро хусусӣ карда гирифта ба маркази дандонпизишкӣ табдил дода буд. бо ин ҳаракат сарвари табибони шаҳр мардуми шаҳр ва ноҳияи Кӯлобро аз ягона чунин як марказ маҳрум сохт, зикр карда буд муаллифони мақола. бобохон Абдураҳмонов аз соли 2015 сардори маркази саломатии рақами 2 ва мудири тандурустии шаҳри Кӯлоб фаъолият мекунад. ӯро чанд бор аз вазифа гирифтаву дубора таъин кардаанд. ҳоло бар асоси парвандае ки боз шудааст, дар сурати исботи гуноҳ ба ӯ аз 5 то 7 соли зиндон таҳдид мекунад. маҳмуҷон раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб.